албатта мегӯям соли нави милодии 2022 ба ҳама муборак шавад ва шукронаи онро мекунем ки мана ба соли нав ҳам расида омадем. Шукронаи онро мекунем ки давлати тинҷ осоишта дорем ва 2021 новобаста аз он ин сол чӣ тавр гузашт, ӯ дар таърих, ӯ дар дили мо макони худро меёбад ва бо ниятҳои нек, бо пур аз умедҳо, орзуҳои нек, албатта ҳар яки мо, на танҳо ман, шумо ё гӯем умуман манамон аҳли башари дунё бо ниятҳои нек соли 2022-ро албатта пешвоз гирифта истодааст ва ман фикр мекунам ки агар солҳои пеш манамо дар давоми як сол ин идро интизор мешавем, худе ки ин ид мана ҳамон орзуи ниятҳое ки ҷомаи амалро дар давоми сол намепӯшад, айнан дар соли нав мо ба орзуи ниятҳои худ мерасем. Манам хеле як ҳиссиётҳо кати мо соли навро пешвоз мегирем ва имрӯзам ҳамин бо ниятҳои нек мо соли 2022-ро интизор ҳастем. Лекин фикр мекунам ки ин солҳои охир, мана ин 2 соли охир нияти ҳамаи мо холис. Худо саломатиро тиҳад. Худо саломатиро тиҳад, тинҷии осоиштагии мамлакатро тиҳад. Ман дар ҳамин соли 2022 албатта хоҳони он дорам ки ба аҳли башари дунё тинҷиро тиҳад, саломатиро тиҳад, шукронаи он кунем ки манам хел сол ба солҳои нав расида биёем. Ай муборак ёру дӯстон соли нав, бар ҳама бахти сафед иқболи нав, гул кунад ин кишвари зебои мо, хайрамақдам соли нав, ай соли нав. бори дигар соли нав муборак шавад.